домулоҷон сангинифи 65 сола беш аз 10 сол мешавад ки аз бемории қанд азият мекашад. Вай сокини ноҳияи Мастчоҳ буда 6 рӯз мешавад ки дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳоннабиев бистарӣ аст. нақл мекунад ки рӯзи аввали муроҷиат қандаш 13 буд. ҳоло бошад баъди табобату муолиҷа ба 9 фаромадааст. домулоҷон Сангинов мегӯяд дар як сол 2 маротиба ба ҳамин беморхона омада табобат мегирад. дар ҳолати саривақт муроҷиат накардан бемадор мешавад ва зуд ташна мемонад. қаҳрамони гузориши мо гуфт ки бемориаш авлодӣ нест, балки аз тарс пайдо шудааст. аз ҳисоби тарс солҳои мо чиз душанбе кор мекардем, аз амн сабаб ҳамин кисали ман аз пайдо шуд. лекин ҳар сари 8 моҳ 7 моҳ ба ҳамин табобат ба ҳамин беморхона омада табобат мегирем аз 10 то 12 рӯза. духтурон аз зиёд шудани шумораи гирифторони бемории қанд нигаронӣ мекунанд. ин ҳам дар ҳолест ки тибқи таҳлилҳо танҳо дар вилояти Суғд беш аз 17-18 ҳазор сокинон ба бемории қанд гирифторанд. сабаби асосияш ин пеша накардани тарзи ҳаёти солим, пурхӯрӣ, асабоният, зиққии пайдарпай, тарси ногаҳонӣ ва вазни зиёди организм маҳсуб мешавад. бемории қанд ду нав дошта, он ҳоло байни кӯдакони то синни 18 сола ва шахсони аз 35 сола боло бештар ба қайд гирифта шудааст. ба иттилои духтурон танҳо байни кӯдакони то синни 18 сола 244 ҳолати гирифторӣ ба ин беморӣ дар вилояти Суғд ба қайд гирифта шудааст ки ин рақам хеле ташвишовар аст. вазифаи мо духтурон муолиҷа, пешгирии оризаҳои диабети қанд аст. мо ҳамроҳи беморон доимо бояд кор карда аз оризаҳои ин беморӣ онҳоро нигоҳ дорем ки ба монанди оризаҳои қанд ҳама вақт чашмҳо хира мешаванд, мана ҷигар калон мешавад. вақте ки гурдаи мо қандро бисёр гузаронида меистад, гурда сахт ориза мегирад ва ҳама бисёртар оризаи ин хатарнокаш ин диабети пой, яъне ки гангренаи диабети пойҳо мегӯем ки бисёри беморон аз ин ориза бисёранд ин оризаҳои диабети қанд. барои духтур эндокринологи шӯъбаи якуми маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳоннабиев Комил Тошматов мегӯяд, бемории қанд имрӯзҳо дар тамоми ҷаҳон зиёд шуда истодааст. вай таъкид кард ки ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон гирифторони бемории қанд беш аз 55 ҳазор нафар ва дар вилояти Суғд бошад наздики 18 ҳазор нафар дар қайди духтурони эндокринолог қарор доранд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ бошад духтурон беш аз 700 нафар сокинони вилоятро ба қайд гирифтанд ки дар онҳо бори аввал бемории қанд ошкор карда шудааст. чӣ хеле ки олимони ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ пешгӯӣ мекарданд, бояд соли 2025 шумораи беморони гирифтори диабети қанд дар тамоми ҷаҳон ба 250 миллион мерасид. мутаассифона ин рақам имрӯз аз ин шумора зиёд шудааст. гарчанде мо дар соли 2021 қарор дошта бошем ҳам шумораи беморони гирифтори диабети қанд дар тамоми ҷаҳон ба 412 миллион нафар расидааст. ҳамасола санаи 14 ноябр рӯзи умумиҷаҳонии мубориза бар зидди бемории қанд таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳоннабиев низ даҳаи мубориза бар зидди бемории қанд эълон карда шуд. духтурон дар ин рӯзҳо бо беморон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, инчунин барои сокинон низ дар бозору марказҳои савдо дӯкони саломатӣ ташкил намуданд, то ин ки аз гирифтории сокинон ба бемории қанд пешгирӣ кунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи тиловатии Хабар.